ассалому алайкум тамошобинони азиз. Таи нимсоли охир дастрасӣ ба сомонаҳо зуд қатъ мешавад. Айни замон дастрасӣ на танҳо ба сомонаҳои хабаргузориҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ, балки ба низомҳои ҷаҳонии ҷустуҷӯи Google, Yandex, Mail.ru, Bing низ ғайриимкон аст ва боз кардани сомонаҳо ба воситаи VPN-ҳои Browsec, Betternet, ProtonMail ё дигар филтршиканҳо низ ба осонӣ даст намедиҳад. ҳатто ба мағозаи муроргарӣ яъне браузери Google Chrome ҳам дастрасӣ надорем, ки аз он ҷо VPN-ҳоро ба муроргари Google Chrome насб намоем. Каме ҳам бошад тарзи кушоданашро ба воситаи муроргар яъне браузери Google Chrome ва RusVPN нишон медиҳам. бо истифодаи RusVPN шумо ба пуррагӣ ба ҳамаи вебсайтҳое ки дастнорас ҳастанд бо суръати баланд дастрасӣ ба интернет пайдо хоҳед кард. Ба қисми кор мегузарем. Браузери Google Chrome-ро мекушоем. агар мо ба суроғаи Google равем, чӣ тавре ки мебинед дастнорас аст. ман папкаи RusVPN-ро дар версияи 0.1.8 дастрас кардам. папкаро ба диски S мегузаронам. бармегардем ба ҳамон муроргар ё браузери Google Chrome. болои се нуқтаи так-ба-так пахш мекунем. ба менюи дополнительный инструмент рафта болои зерименюи расширени пахш мекунем. галочкаи режим разработчикиро рӯшан мекунем, яъне дар мегиронем. чӣ тавре ки мебинед дар поён се тугмаи дигар илова шуд, яъне пайдо шуд. мо болои тугмаи аввал загрузид распаковани разрешени пахш мекунем ва суроғи ҳамон папкаи RusVPN ба диски S меравем. болои папкаи RusVPN як маротиба пахш мекунему тугмаи вибр папкаро пахш мекунем. чӣ тавре ки мебинед RusVPN ба браузер ҳамроҳ шуд ва дар қисми болои браузер ба кор омода шуд. болои аломати RusVPN пахш мекунем. тугмаи начат полизиватсияро пахш мекунем ва галочкаро рӯшан мекунем. чӣ тавре ки мебинед ба мо дар поён дигар IP суроғаро доду дастрасӣ ба сомонаҳои басташуда бемушкилӣ пайдо шуд. акнун бор дигар ба суроғи Google.com рафта браузерро обновид мекунем. чӣ тавре ки мебинед Google Chrome кушода шуд. дар вкладкаи дигар Яндексро мекушоем. Яндекс ҳам кушода шуд. дар ин ҷо бошад YouTube-ро мекушоем. дар дигар вкладка бошад Одноклассникро мекушоем. дар дигараш бошад Facebook-ро ва дар дигараш бошад Bing-ро. чӣ тавре ки мебинед ҳамаи сомонаҳо бе ягон мушкилӣ кушода шуданд. суроғаи RusVPN-ро дар поёни видео гузоштаам. метавонед ба худ гиред, истифода бибаред ва дар поёни видео саволҳои худро гузоред. заррае ҳам бошад ҷавоб мегардонем. ин буд дарси имрӯза. бо шумо буд Маҷнун Зайнуддинов. ба шабакаи мо ҳамроҳ шавед. лайкро фаромӯш накунед. то дарсҳои баъдӣ дар паноҳи худо бошед.